идомаи роман таҳқиқ. вазир аз дарбор ба девони худ баргашта ба Фирдавсӣ кас фиристод. шоир омад. марҳамат биншинед, майвандӣ ин бор хушмуомила буд. мо мехостем дар бораи мулоқоти шумо бо Исфароинӣ як-ду чизи дигар бипурсем. гуфтугӯи шумо бо вай аз чӣ буд? ӯ ба шумо чиҳо гуфт? Фирдавсӣ муддаои пурсандаро фаҳмид. вазир барои он ки рақиби худро мустаҳиқи ҷазои сахттаре гардонда тавонад, далелу ҳуҷҷати тоза меҷӯяд. суҳбати мо бо хоҷа хеле кӯтоҳ буд, ҷавоб дод Фирдавсӣ. гуфту шунид баъд аз аҳволпурсии урфӣ бештар дар бораи шоҳнома буд. эшон достони Сиёвушро хондаанд, аз ҳақиқати баъзе нуқтаҳо суол карданд. банда ҷавоб гуфтам. аз чигунагии фикру мулоҳизаи шуаро ва фузало дар бораи шоҳнома ҷӯё шуданд ва ҳамчунин пурсиданд ки оё китоб аз назари мубораки ҳумоёнӣ гузашта бошад ва агар гузашта бошад онро писандида бошанд ё на. шумо чӣ ҷавоб додед? пурсид вазир. гуфтам аз ҷумлаи шуаро ва фузало онҳое ки аз шоҳнома каму беш чизе хондаанд ва ман мешиносамашон, онро тақдир мекунанд. шоҳаншоҳи ҷаҳон ҳам, гуфтам суханашро қасдан ба шеваи дарбориён идома дод Фирдавсӣ. бандаро ба лутфу карами хусравона сарафроз гардонида як достон аз шоҳнома хонда ва писандиданд. банда ба суханшиносии шоҳаншоҳи аъзам зарраи шак надоштам, вале ин фазилати ҳумоёниро ба маротиб баландтар аз он дидам ки гумон карда будам. ӯ чӣ гуфт? гуфтанд ки алҳақ чунин аст. боз чӣ гуфту шунид шуд? дигар ҳеҷ. вазир бовар накард. хуб, бигузор Фирдавсӣ ҳақиқатро пинҳон карда бошад, вале ӯ майвандӣ онро ҳар тавре ки бошад аз Исфароинӣ ба даст хоҳад овард. вазир ин фикрро дар дилаш мутамаккин сохта Фирдавсиро ҷавоб дод. шоир ба манзилгоҳаш баргашта пурсу посухи бо вазиршударо ба Моҳак нақл карда буд ки Моҳак якбора безобита гардид. акнун хоҷаи бузург ҳатман Исфароиниро истинтоқ хоҳад кард. агар он чи Исфароинӣ хоҳад гуфт хилофи гуфтаи шумо барояд, мабод ки вазир шуморо ҳам масъул бикунад. Фирдавсӣ дар хавотир афтод. вай ин тарафи корро фикр накарда буд. пас чӣ бояд кард? пурсид ӯ. Исфароиниро огоҳ бояд кард. чӣ гуна? аз чӣ? Моҳак ба хаёле рафту гуфт. зиндон дар пои қалъа аст. ҳар ки хоҳад барои савоб ба зиндониҳо хайру садақа мекунад ва ин мамнӯъ нест. хизматгори ман чизе аз хӯроку пӯшок бурда ба дасти зиндонбон медиҳаду мегӯяд ки ба фалон марди зиндонӣ бирасон. шумо як руқъа барои Исфароинӣ бинависед. мо онро бо садақа ба вай дода мефиристонем. қаламу коғаз бигиред, ман мегӯям, шумо менависед. Фирдавсӣ давотро пеш кашида ба навиштан ҳозир гардид. бинависед. Моҳак як лаҳза фикр карда имло намуд. шоир иқрор карда ки дидор воқеъ шуда буд. гуфтугӯ фақат дар бораи шоҳнома буд ва салом. моҳак яке аз хизматгорони калонсолашро ҷеғ зада аз дастархон 2 тон нон ва пораи набот гирифта дар рӯймол печонду
ба дасти хизматгор дода фармуд: хайрия ба зиндониҳо, ҷомаатро барзада ду поятро дар бағал бигиру бидав ба зиндон. инро ба зиндонбон бидеҳ ва бигӯ ки хайрия ба исфароинист. аз ҳамёнаш 10 дирам бароварда ба ӯ дод. ин пулро ҳам бо ин руқъа ба он қалобон бидеҳ ва бигӯ ки пул барои ӯст ва хат барои исфароинӣ. руқъаро ба даруни нон андозем чӣ? таклиф кард Фирдавсӣ. ба эҳтимоли куллӣ нон ба дасти исфароинӣ намерасад, гуфт Моҳак. тӯъмаи ҳароми зиндонбониҳо мешавад. хизматгор равон шуда баъд аз хуфтан баргашт. супоришро ба ҷо оварда буд. пагоҳии рӯзи дигар Майвандӣ шахсан бо мушояти ҳоҷиб, муншӣ ва ду мулозимаш омада исфароиниро ба миршабхона, ки дар наздикии зиндон буд, оваронд. вазири собиқ бо гуноҳи ин ки як қисми калони молашро дар хонаҳои ошноёнаш аз мусодира пинҳон карда будааст ва он молҳо ёфт шуда буданд, 4 рӯз пеш ба зиндон андохта шуда буд. ҳанӯз ранги рӯяшро чандон набохта ва сару тунаш ҳам нисбатан тоза буд. Майвандӣ ҳоҷибу мулозимонашро дар берун гузошта, дар ҳуҷраи миршаб фақат бо муншӣ монд. исфароиниро дар назди ӯ ҳозир карданд. муншӣ дар кунҷак нишаста, аз қутичааш давоту қалам ва аз остинаш коғаз бароварда ба навиштани баротулқавл, яъне протокол, омода гардид. Майвандӣ чашм аз пеши пои худ наканда ба бандӣ амр кард: биншинед. аввал шумо, бардамона ва бо лабханд гуфт исфароинӣ. ман ба пой меистам, бо ҷиддият гуфт вазир. бандӣ нишаставу хоҷаи бузург ба пой истеҳзои пинҳонӣ кард исфароинӣ ва рост истодан гирифт. шоир Фирдавсӣ бо шумо дидор карда буд? суоли якум дода шуд ба ӯ. оре, ба манзили ман омада буд, дидор кардем. дар чӣ бора гуфтугӯ кардед? дар бораи шоҳнома. боз? дар бораи чӣ гунагии сафари шоир аз Туз то Ғазнӣ. боз? тамом ва салом. ӯ назди ман ним соат беш нанишаст. ба мо маълум шуд ки шумо аз султон ғайбат кардаед. ё аҷаб, аз куҷо маълум шуд? аз кӣ? мусоҳибаи мо бо Фирдавсӣ танҳо ба танҳо буд. шахси савуме набуд. агар гӯяд ки шайтон ҳозир будааст, пас шайтон ку хабаркашӣ намекунад? жож нагӯед, рост бигӯед. пинҳон кардан суд надорад, гуфт вазир. рости сухан ҳамин аст ки гуфтам. агар он чиз шумо мехоҳед бигӯям, дурӯғ он мешавад ва он дурӯғ албатта барои шумо суд хоҳад дошт. Майвандӣ бовар дошт ки вазири собиқ ба дӯсти шоираш албатта аз султон ва аз худи Майвандӣ бадгӯӣ кардааст. шахси олимақоме чун ӯ ба ғазаби султон гирифтор шуда, аз султон шикоят накарда наметавонад ва ҳамчунин аз ман ҳам, зеро дар макҳур ва маҳбус шудани ӯ даст доштани маро медонад, мегуфт ӯ дар дилаш. рақиби ӯ бе шиканҷа ба гуноҳаш иқрор нахоҳад кард. вазир ба ӯ нигоҳ мекарду ҳайрон мешуд. бо вуҷуди гирифторӣ ва хавфи ҷазою уқубат дар чашму рӯи исфароинӣ нишони биму ҳаросе дида намешуд ва боз гуфтораш ҳам дағдағаомез буд. хуб, шиканҷа забони шуморо ҳақгӯй хоҳад кард. инро гуфта
майвандӣ баргашту сӯи дар қадам зад. қарор истед хоҷаи бузург. бо ин хитоб Исфароинӣ вазирро дар дами дар боз дошт. ба муншӣ рӯ оварда хоҳиш кард: моро якдам танҳо гузоред. муншӣ ба вазир нигоҳ кард. вазир ҳам ишора кард ки барояд. муншӣ аз ҳуҷра берун шуд. шумо шиканҷа гуфтед? суол дод Исфароинӣ ба майвандӣ. дар ин сурат воқеаи хироҷи Балх фавран ба султон арз карда хоҳад шуд. майвандӣ як такон хӯрду сар боло карда ба гӯянда чашм дӯхт. хироҷи Балх яъне чӣ? шумо инро нағз медонед. чиро медонам? сареҳтар бигӯед, гуфт вазир. дар он бораи соҳиббариди Балх ариза фиристода буд. ман аризаи ӯро ба султон маълум накарда будам, зеро шарики хиёнат ҳокими Балх аз ақрабои ман аст. аммо акнун Исфароинӣ ҷумларо тамом накарда асроромез сукут кард. майвандӣ шах шуд, рангаш канд. шумо муаммо мегӯед магар? Кадом ариза? дар бораи чӣ? худро ба нодонӣ зад майвандӣ. хонандаро дер интизор накарда муамморо мекушоем. майвандӣ пеш аз вазир шудан соҳиби девони рисолат буд. перор сол ба ватанаш Балх рафта бо ҳокими он вилоят забон як карда дуяшон бештар аз нисфи хироҷи солонаи вилоятро аз ҳукумати марказӣ пинҳон ва ба фоидаи худашон тақсим карда гирифта буданд. соҳиббариди Балх аз ин хиёнати онҳо огоҳ шуда ба вазир Исфароинӣ ариза фиристода буд. аммо Исфароинӣ бо андешаи ин ки дар ин кор бародари занаш ҳокими Балх ҳам ба ҷавобгарӣ кашида хоҳад шуд, он аризаро аз султон пинҳон дошта буд. ҳуҷҷат дар дасти одами мӯътамади ман аст. агар шумо ба ман боз беш аз он ки кардед бадӣ кунед, одами ман он ҳуҷҷатро фавран ба султон мерасонад. такроран огоҳӣ дод Исфароинӣ ба вазир. макр, ҳила, бовар намекунам, даст афшонд вазир. шумо бо ин дурӯғ мехоҳед гирёбони худро аз чанги ман бираҳонед. хаёли хом. то аризаи соҳиббаридро ба ман нишон надиҳед, бовар намекунам. агар дидани он ариза ба шумо насиб шуда бошад, онро фақат дар дасти султон хоҳед дид. он гоҳ лоҷарам бовар хоҳед кард, вале чӣ суд? дер мешавад. медонам шумо баромада дарҳол ба ҷустуҷӯи одами мӯътамади ман ва он ҳуҷҷат меафтед, вале дар натиҷа бод дар даст хоҳед монд. шумо ӯро намеёбед. ӯ на дар ин шаҳр ҳаст. фарз кардем ҳуҷҷат дар воқеъ вуҷуд дорад ва ба султон ҳам арздошт карда шуд. шумо магар фаромӯш кардед ки ман на фақат вазири султонам, балки бародари ризоии вай низ ҳастам. ӯ бародари ризоиашро агар уқубат ҳам кунад, уқубати сахт намекунад. аммо хешовандаи шумо, додарарӯсатон, ҳокими Балх, сараш ба дор хоҳад овехт. бигузор биравад. модам ки ба валинеъматаш хиёнат кардааст, мустаҳақи ҷазост. вале ҷазои шумо ҳам камтар аз тарки вазорат, маҳбусии зиндон ва мусодираи молу мулк нахоҳад буд. ман солиёни дароз вазир ва муқарраби даргоҳ буда султонро хуб шинохтаам. шумо ҳам албатта шинохтаед ва медонед. майвандӣ нӯги ришашро гирифта як нафас ин су он су гашт ва ниҳоят бо Исфароинӣ чашм ба чашм шуда чунин таклиф кард:
агар он ҳуҷҷат дар ҳақиқат вуҷуд дошта бошад, шумо онро ба ман бидиҳед. ман шуморо аз зиндон озод мекунам ва осуда мегузорам. Исфароинӣ бори аввал хандид. шумо аввал тӯҳматро аз ман бардоред ва аз султон фармони озодии маро бигиред. ман ба ҳар чӣ хоҳед савганд мехӯрам, ки он гоҳ он ҳуҷҷатро оварда дар пеши чашматон медаронам ва месӯзонам. майвандии фикркунон бо қадамҳои оҳиста аз ҳуҷра ба дар рафт. рӯзи дигар дар поёни саломи пагоҳонии аҳли дарбор, султон вазирро ба хилват талабида аз таҳқиқи кори Исфароинӣ ва Фирдавсӣ пурсон шуд. майвандӣ ба ӯ чунин ҷавоб дод: аз ҳарду ҷудо ҷудо бозпурс ба амал омад. сухани ҳарду ба як маром буд. Исфароинӣ ба каломи шариф савганд хӯрд, ки Фирдавсӣ дар суҳбати ӯ ҳамагӣ ним соат беш нанишаста ва мусоҳабаташон ағлаб аз шоҳнома будааст. баъд аз савганд ӯро шиканҷа кардан раво дида нашуд. сипас вазири ботадбир гуфтугӯи бо Исфароинӣ воқеънашударо бофта чунин тарҳ кард. ҳамчунин дар бораи симу зар ва мол, ки Исфароинӣ пинҳон карда будааст, ӯро бори дигар бозпурс кардам. мегӯяд, султон қасди рай дошт, мехост бад он ҷониб лашкар кашад. ман чун медонистам, ки дар он вилояти камбизоат моли қазоӣ ба даст нахоҳад омад, ният доштам аз эҳтиёт пул ва моли худро барам, то мабодо агар барои улуфаи лашкар ва ё таъмири харобиҳои аз ҷанг пайдо шуда ба зару сими зиёд эҳтиёҷ афтад, он пул ва молро ба некномии султон харҷ кунам. чунончи пеш аз ин ҳам ду навбат дар вақти лашкаркашиҳои султон чунин карда будам. бо оби дида сухан мегуфт ва гуфтораш чунон самимона буд, ки ман бовар кардам. вале султон бовар накард. маккор аст, дурӯғ мегӯяд, гуфт ӯ ва афзуд: бешак боз симу зар ва моли пинҳон карда дорад. бигӯ ба хазина боз 100 000 динор бидиҳад. оқибати кори Исфароинӣ бадон анҷомид, ки вай ин 100 000 динорро дода натавонист. ӯро дар шиканҷа андохтанд. аз қину азоб дар зиндон мурд. ин фоҷиа баъди аз ғазнӣ рафтани Фирдавсӣ рӯй дод. ногуфта намонад, ки роҳи вазирони султон чун қоида аз дари вазорат сӯи дари зиндон будааст. ҳасани майвандӣ ҳам бо ин ки ба қавли муаррихон марди фозил ва соҳибтадбир буда ва ҳуқуқи байтулмол, яъне даромадҳои давлатро ба шиддат ҳимоя мекардааст, аз ин қисмат бенасиб намонд. мунтаҳо рақибон ва ҳасудонаш раъю эътимоди султонро аз вай гардониданд. вазир мавриди хашми султон қарор ёфта, бо фармони ӯ ҳамаи дороии беҳисобаш мусодира ва худаш ба зиндон андохта шуд. 5 сол маҳбус ё хоназиндон мебуд, то ин ки Маҳмуд мурду ба ҷояш писараш Масъуд нишаст ва ин султони нав ӯро боз дар вазорат барқарор кард.